ҳангоми парвозҳои мусофирбарӣ боре ҳам мушоҳида кардаед ки ҳавопаймо ба тӯфони шадид ва борону жола бархӯрда бошад ё ин ки ҳавопаймо ба ҳолати хатар дучор шуда моторҳояш аз кор монда бошад. Худо нишон надиҳад, бале ин ҳолатҳо хело ҳолатҳои хатарнок буда ба нобудии инсонҳо оварда мерасонад. аз худованд мехоҳем ҳеҷ гоҳ чунин ҳолати хатарноке рух надиҳад ва мусофире осеб набинад. салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад таҳқиқу баррасии ҳавопаймое ки ҳангоми парвоз ба борону тӯфону жолаи шадид бархӯрда ба ҳолати хатарноке дучор шуд. шумо дар ин навор хоҳед фаҳмид ки баъди ба чунин ҳолати хатарнок дучор шудан бо ин ҳавопаймо чӣ рух дод. лайки наворро дареғ надошта дар комментария аз 1 то 10 баҳо монда меравем ба тамошои навори имрӯза. вақте ки ҳавопаймо ба чунин ҳолатҳо дучор мешавад, халабонҳо ҳама кӯшишҳои худро мекунанд то идораи ҳавопайморо аз даст надиҳанд, то мусофирон ва худашонро наҷот диҳанд. ҳама ин вобастагӣ дорад ба халабонҳо. июли соли 2017 ҳавопаймои Atlas Global бояд парвози оддии мусофирбариро аз фурудгоҳи Истанбул бо номи Верч ба Кипри Шимолӣ анҷом медод. дар ҳавопаймо 6 узви кормандони ҳаракати ҳавоӣ, халабони бо таҷрибаи украинӣ бо номи Александр Акопов, халабони дуюм, 4 ёрдамчии мусофирон, 2 нафарашон аз Туркия ва 121 мусофир қарор дошт. пеш аз парвози ҳавопаймо ҳаво ноустувор буда, каме борон ва жола борида буд. ҳангоми парвози ҳавопаймо ҳаво хело хуб буда, аз борону ҳавои ноустувор хабаре набуд. баъди ба фазо баромадан ҳавопаймо дар баландии 1500 метр қарор гирифта дар масири хатсайри муайяншуда парвоз мекард. мусофирон ҳама ба корҳои худ банд буда, ба умеди расидан ба маконҳои дилхоҳашон нишаста буданд. дере нагузашта ҳавопаймо бо абрҳои сиёҳ ва ҳавои ноустуворе дучор шуда ба жолаи шадиде ба андозаи тухми мурғ бархӯрда, халабонҳо дигар ҷоеро дида наметавонистанд. бар асари жолаи шадид тирезаҳо пора шуда, бинии ҳавопаймо ба дарун даромад. дар ин ҳолат наҷоти ҷони ҳамаи мусофирон танҳо ба як нафар вобастагӣ дошт ва дар ҳар як лаҳзаи пешомада хатаре вуҷуд дошт. халабонҳо ҳатто фурсати фикр карданро надоштанд. халабон Акопов ба хулосае омад ки ҳавопайморо дар фурудгоҳи бо номи Ататурк фуруд меорад. Акопов ҷоеро дида наметавонист, танҳо аз тирезаҳои тарафи росту чап нигоҳ мекард. ӯ медонист ки куркурона фуруд овардани ҳавопаймо дар ин ҳолат хело хатарнок аст. Акопов ба хатар нигоҳ накарда, ҳавопайморо ба самти фурудгоҳ равон кард. ҳама мусофиронро ваҳшат фаро гирифта, аз тарс гирья мекарданд. кормандони фурудгоҳ бо он суръат фуруд омаданро дида, боварӣ доштанд ки ҳавопаймо суқут мекунад. аз ҳар тараф садои инсонҳо бо забони туркӣ фуруд намеояд гуфта шунавида мешуд.
хушбахтона бо кӯмаки халабонҳо ва назорати нозирони ҳаракати ҳавоии фурудгоҳи Ататурк ҳавопаймо бе ягон осебу хатар фуруд омад. ҳамаи мусофирон ва кормандони ҳаракати ҳавоӣ аз ин кори халабон Акопов дар ҳайрат монда ҳатто дасташро мебусиданд. телевизиони Туркия танҳо аз ин хабар мегуфт. воқеан мӯъҷизае буд ки ба амал омаду мусофирон осеби ҷиддие надиданд. баъди ин ҳодиса собиқ президенти Украина Пётр Порошенко ба халабон Акопов ҷоизаи шарафро ҳамчун наҷоти мусофирон сарфароз гардонд. Акопов мегӯяд баъди 31 соли халабон будан ин ягона парвози хатарнок ва ба хатар дучоршуда буд. ӯ худро хурсанд меҳисобад ки ҷони инсонҳои зиёдро наҷот дод. мегӯяд ман тарси зиёде доштам, лек набояд вақтро ба тарс мегузаронидам. бояд коре мекардам. лозим буд ҳавопайморо фуруд орам. халабони дуюм ҳам кори худро хуб иҷро кард. мо ҳавопайморо аз оне ки фикр мекардем хубтар фуруд овардем. хурсандем ки касе осеб надид. вақте ки ҳавопаймо фуруд омад, Акопов дарҳол ба писари 15-солааш алоқа карда аҳволашро мепурсид. ӯ ҳам мехоҳад ба мисли падару бобояш халабони ҳавопаймо шавад. дар ҳақиқат ин халабон барои ҳамаи мусофирон қаҳрамон аст. дӯстону бародарон, шумо чӣ фикр доред? оё Акопов ба қаҳрамон будан арзанда аст? ҳатман фикрҳои худро баён кунед. нафароне ки мехоҳанд аз хабарҳои нав ва наворҳои навбатии мо бохабар шаванд, ссилкаи инстаграм канали ман дар зери видео ва комментария гузошта мешавад. даромада обуна шуда маро дар инстаграм пайгирӣ кунед. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ба поён расид. хайр то наворҳои баъдӣ. худо ёру мададгоратон.